дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сархати хабарҳо. ҳамдардии президенти кишвар ба президенти русия. рушди ҳамкорӣ байни тоҷикистону беларусия. бардоштани постгоҳҳо дар минтақаҳои баҳсӣ байни тоҷикистону қирғизистон. ифтитоҳи бинои нави донишкадаи забонҳо аз ҷониби президенти кишвар. пешниҳоди номгузории як мактаб ба номи Дамирбек Олимов дар вилояти Суғд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Зоҳид Ҷони Аловиддин. салом. хабари фоҷиабори ғайриинсонии мусаллаҳонаро дар яке аз макотибҳои Ижевски, Русия, ки муҷиби ба ҳалокат расидан ва захмӣ шудани даҳҳо нафар кӯдакон ва шаҳрвандони болиғи Русия гардидааст, бо андӯҳи амиқ дарёфтам. ин нуқтаро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми тасалият ба ҳамтои руси худ баён доштаанд. ба шумо ва пайвандони фавтидагон таъзияву тасалияти самимонаи инҷонибро баён медорам. хоҳони шифо ёфтани оҷили ҳамаи захмишудагон ҳастем. омадааст дар паёми тасалияти президенти кишвар. ёдрас мешавем, ки санаи 26 сентябр дар мактаби 88 Ижевски, Русия, шогирди собиқи ин муассиса ба теркушоӣ оғоз кардааст ва баъд аз куштаву маҷрӯҳ кардани даҳҳо нафар ба худкушӣ даст задааст. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави маъмурӣ ва таълимии донишкадаи забонҳо ба номи Сотим Улуғзодаро ба истифода доданд. ба иттилои дафтари матбуотии президенти кишвар, иншооти нав аз 3 бинои панҷушона ва таҳхона иборат буда барои 1430 нафар донишҷӯ дар як баст лоиҳабандӣ шудааст. таъкид шудааст, ки президенти кишвар бо шароити муосири донишомӯзӣ дар донишкадаи мазкур шинос шуда ба сифати корҳои анҷом ёфта баҳои баланд додаанд. дар пойтахти Беларусия, шаҳри Минск, дурнамои рушди ҳамкориҳои дуҷониба байни Тоҷикистону Беларусия баррасӣ шудааст. иттилоъ медиҳад вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон. ин масъала дар мулоқоти сафири Тоҷикистон Маҳмад Шариф Ҳақдод бо раиси кумитаи иҷроии Минск Владимир Кухайров баррасӣ шудааст. вазорат хабар медиҳад, ки дар ҷараёни мулоқот раванди мусбат ва дурнамои рушди ҳамкориҳои дуҷониба, аз ҷумла кооператсияи сесолӣ миёни корхонаҳои шаҳрҳои Душанбе ва Минск, мусоидат ба рушди робитаҳои мустақими доираҳои соҳибкорӣ ва тақвияти фаъолияти тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ баррасӣ гардидааст. намояндагони постгоҳҳо дар минтақаҳои баҳсии Тоҷикистону Қирғизистон ба вазъият дар марз мустақиман таъсири мусбат хоҳанд кард. ин нуқтаро сипат бо нашри як паём ба истиқбол аз имзои санади марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон баён доштааст. санади мазкур барои роҳ надодан ба моҷаро, пешгирии даргириҳо, таъмини амнияти сулҳ дар минтақаҳои марзӣ қабул шудааст. созмони сипат таъкид намудааст, ки истифодаи зӯрӣ дар ҳалли масоили марзӣ номақбул буда, нофаҳмиҳо бояд қатъан бо роҳи дипломатӣ, сиёсӣ бартараф гардад. Саидмумин Ятимов, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар пайи имзои санади қатъи низо дар марз бо ҳамтои қирғизаш Қамчибек Ташиев, ки ин ҳуҷҷатро як нав ғайринизомисозӣ унвон карда, афзудааст, ки он чораҳои қатъиро фаро мегирад. дар вилояти Суғд мехоҳанд мактаби мусиқии бачагонаи шаҳри Ғончии ноҳияи Деваштиҷро ба номи овозхон марҳум Дамирбек Олимов гузоранд. дар қарор омадааст, ки ин пешниҳод барои тасдиқ ба маҷлиси вакилони ноҳияи Деваштиҷ ирсол гардидааст. ин буд шарҳи пурраи хабарҳо. то иттилоъҳои дигар шоду пирӯз бошед. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.